исроил ва тоҷикистон созишнома оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи рушди сайёҳӣ ва сармоягузориро ба имзо расониданд. дар ин бора нашрияи Йени Шафак бо истинод ба васоити ахбори оммаи исроилӣ хабар дод. дар ҷараёни сафари расмӣ ба Душанбе, вазири сайёҳии Исроил Хайм Кац ва раиси кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон Ҷамшед Ҷумахонзода созишномаи тафоҳумро байни ду кишвар ба имзо расониданд, ки ҳадаф аз он рушд додани робитаҳои иқтисодӣ ва ҳамкорӣ дар бахши сайёҳӣ мебошад. созишнома дар доираи форуми Созмони Милали Муттаҳид оид ба сармоягузорӣ ба сайёҳӣ, ки бо ибтикори ҳукумати Тоҷикистон ва дастгирии Созмони Ҷаҳонии сайёҳӣ ташкил шуд, ба имзо расидааст. ҳамзамон гузориш дода мешавад, ки дар форум ҳайати исроилӣ модели исроилии ташвиқи сармоягузорӣ ба сайёҳиро муаррифӣ кардааст. ёдовар мешавем, ки таи қариб 2 сол боз марҳилаи нав вале бесобиқа аз рӯи миқёси шумораи қурбониён ва қатли ом алайҳи мусалмонони Фаластин идома дорад. дар ин муддат қувваҳои мусаллаҳи исроилӣ бо пуштибонии комили кишварҳои ғарб на камтар аз 80 000 сокинони осоиштаро кушта, тақрибан 150 000 нафарро сахт маҷрӯҳ карданд ва беш аз 88% инфрасохтори қаламравро дар натиҷаи партофтани 125 000 тонна маводи тарканда нобуд карданд. коршиносон таъкид мекунанд, ки одатан режимҳои кишварҳои мусалмон дар чунин шароит кӯшиш мекунанд аз тамосҳои ошкоро бо Исроил худдорӣ кунанд ва бастани созишномаҳои гуногунро ба таъхир гузоранд, то хашми мардумро ба вуҷуд наоранд. İsrail'le artık ilişkilerimizi ticari anlamda başta olmak üzere bunu Dışişleri Bakanım da açıkladı, kestik, kesiyoruz. Мы не можем закрывать глаза на страдания народов Палестины, Украины, Судана, Сирии и других стран, где продолжаются военные действия, гибнут мирные жители, нарушаются права человека. зеро ҳар гуна созиш бо ташкилоти ишғолгар на танҳо пуштибонӣ аз қатли омми ҳамдинонро ифода мекунад, балки ба таври ғайримустақим эътирофи давлатеро низ маънӣ дод мекунад, ки комилан дар заминҳои мусалмонон ҷойгир шудааст. аммо ба назар мерасад, ки ҳукумати Тоҷикистон ба чунин ҷузъиёти хурд мисли андешаи мардуми худ чандон таваҷҷӯҳ намекунад. يبدو أن يكون هناك طلقات تحفيرية وقصف المبنى بالكامل. إذن ايش اللي صار يا حاج؟ ايش اللي صار؟